салому дуруди бепоён ба мардуми азиз. Барои Ҳоҷи Маъруф боз як видеои нав сабт карда шуд. Видео аллакай ки дар ҳамин ҷой аст, дар профил. Ҳатман дохил мешавем, тамошо мекунем. Приятного вам просмотра. Салому дуруди бепоён мардуми азиз. Аз ҳамон рӯзе ки ҳамин Ҳоҷи Маъруф пашми қин часпон дар сараш, мой мир не то стал. Он мою психику поломал. Ҳамин доим дар сарам 3-4 савол тов мехӯрад. Ман бояд ин савола битам. Ман бояд ин савола бидем, бояд ман ҷавоб бигирам. Ман як чиша тамоман намефаҳмам. Пеш аз пересадка кардан дар сар ҳамун мӯйрон, пашмро. Ҳамин Маъруф, ҳамин савол ту ба Маъруф. Ӯ пашма то як тор мегиран, як тор мегиран, вақти бисёр мерад. Ту чӣ хел дар пеши ӯ бародарот якта буд ёки дута буд? Намедонам, 2 каса будан, 3 каса будан ёки 1 каса будан. Ту чӣ хел дар пеши ӯ бародарот тепача истодӣ? Оҳо якта ӯ пашма кандан. Оҳо бояд ба решаш гиранд ки вай решаш основной, ҳамон решаш ки бояд дар сари ту часпонад. Ту чӣ хел дар пеши ӯ бародарот ҳамин намедонам динг истодӣ мегӯянд, тепача истодӣ мегӯянд, ёки умбача истодӣ мегӯянд. Ту чӣ хел дар пеши бародарот ихе тепачами умбачами динг истодӣ ки оҳо якта ӯ пашма канда. Ӯ бародарот дар шаби хобаш талха каф нашад даҳани девонаи туннели ваҳдата дида. Тобаи худо. Даҳани ӯ туннели ваҳдата ҳамаш тамошо кард ба фикрам. Чӣ хел ту 4 соат 5 соат хеле истоди? Ман я в шоке. Хай ладно, ин саволи якум буд. Саволи дуюм. Ҳамин вақте ки худата дар оина мебинӣ, дар оина мебинӣ, худа вақте ки меисти дар оина мебинӣ, вақте ки фикр мекунӣ ки дар сарат пашми кинай, худата дар оина дидесӣ, худат медонӣ ки ӯ пашми кинай дар сарат. Худта чӣ ҳис мекунӣ? Вақте ки худта дар оина мебинӣ дар сарат пашми кинай, худта чӣ ҳис мекунӣ? Хай ин ладно, ин дуюм савол. Сеюм савол. Вақте ки янгам косаи шӯрбо мебиёранд, хӯрок мебиёранд, мехӯрӣ, яки як тораш динг дар косаи шӯрбо меафтад. Ту бояд мегирӣ, мекунӣ, мепартоӣ, баъд мегӯӣ хай паш мекун, ҳалолай мегӯӣ, мехӯрӣ. ёки ҳамун шӯрбоям мепартоӣ. Ба фикри ман мегӯӣ ки паш мекунӣ, худаман ҳалолай мепартоӣ, ина мегирӣ, мехӯрӣ. Тебе приятно? Тебе всё это приятно? Это бовар кун. Не, всё, хватит. Этот мой мир не то стал. Ина бо Ҳоҷи мегӯянд.